салом бинандагони азизи ютуб канали мо. шодем ки ҳама рӯза моро пайгирӣ мекунед ва инак қиссаи навбатиро тақдиматон мекунем. қиссаи ибратбахшест, пур аз ҳикмат аст. пас таваҷҷӯҳ кунед. духтарчаи 7 солае аз хоб бедор шуд ва шунид ки падару модараш бо ҳам дар хусуси бародари хурдакакаш суҳбат доранд. бародараш хеле зиёд бемор буд ва рӯз аз рӯз бемориаш авҷ мегирифт. аз ин рӯ ҳамвора харобу лоғартар мешуд. аз сабаби номусоидии вазъи иқтисодии падару модараш наметавонистанд хазинаҳои дармонро барояш пардохт кунанд. духтарча гӯшҳояшро тез кард то бубинад ки падару модараш чӣ мегӯянд. падар гуфт: харҷу хароҷоти ҷарроҳияш хеле зиёд аст ва мо наметавонем ки онро пардохт намоем. модар бо чашмони ашколуд ва овози хаставу ранҷур гуфт: вале тӯмор дар мағзи сараш рӯз то рӯз калон мешавад. ман тоқати дидани ранҷу заҳмати ҷигарбандамро надорам ва агар коре накунем фарзандамонро аз даст медиҳем. падар бо садои хаставу буғзолуд гуфт: медонам, аммо ҳоло танҳо мӯъҷизае метавонад фарзандамонро наҷот диҳад. дар ин миён фариштаи кӯчаку поктинат аз рахти хоб бархест ва ба сӯи кӯзачаи пулҳояш шитоб кард. кӯзачаро бигирифт ва ҳамаи пулҳояшро рӯи замин рехт. ба худ гуфт: худои ман, ин пулҳо чӣ қадар зиёд аст. ҳатман ба ин миқдор метавонам мӯъҷиза харидорӣ намоям. пулҳоро ба кисааш рехт ва ба сӯи дорухона роҳ пеш гирифт. дар дорухона муддате назди оинаи доруфурӯшӣ мунтазир монд. бо пулҳояш садо баровард ва чандин маротиба сулфа кард, аммо ҳеҷ посухе нагирифт. билохира бо як атсае ба шишаи пешхонӣ зад ва бо овози баланд гуфт: бубахшед. доруфурӯш гуфт: чӣ мехоҳӣ кучулу? фариштаи кӯчак гуфт: як мӯъҷиза лутфан. доруфурӯш гуфт: бале, нафаҳмидам. фариштаи кӯчак гуфт: як мӯъҷиза лутфан. доруфурӯш гуфт: мӯъҷиза мехоҳӣ азизам? барои чӣ? фариштаи кӯчак гуфт: додаракам бемор аст ва як чизе дар мағзаш рӯз аз рӯз зиёдтар мешавад. падарам мегӯянд фақат мӯъҷиза метавонад ӯро наҷот диҳад. ман тамоми пулҳоямро овардам то барояш мӯъҷиза бихарам. доруфурӯш гуфт: азизам, бубахш ки кӯмакат карда наметавонам. мо инҷо мӯъҷиза намефурӯшем. чашмони духтарча пур аз ашк шуд ва гуфт: аммо додаракам мемирад. ба хотири худо як мӯъҷиза ба ман диҳед. ногаҳон дасте мӯйҳои духтаракро навозиш карду ва садое гуфт: чӣ қадар пул дорӣ? духтарча ҳамаи пулҳояшро аз киса бароварду ба ӯ дод. ӯ пулҳоро шумурд ва гуфт: худоё, ин пулҳо дуруст ба андозаи хариди мӯъҷиза барои додараки туст. сипас дасти духтаракро гарму самимӣ гирифту гуфт: маро хонаатон бибар то бубинам оё метавонам барои додаракат мӯъҷиза таҳия кунам. он шахс табиби мутахассиси ҷарроҳии мағзу асаб буд ки он рӯз барои хабаргирии бародараш ба дорухона омада буд. пас аз 2 рӯз амалиёт бе пардохти маблағи зиёдатӣ анҷом дода шуд. хазинаи амалиёт миқдори пули кам ва имону яқини як духтарча. пас аз муддате кӯдак сиҳату саломат ба оғӯши гарми хонаву кошона баргашт. бале, бинандагони азиз, ману шумо низ метавонем мӯъҷиза бихарем, мӯъҷиза бифурӯшем, мӯъҷиза кунем, агар ба ёд дошта бошем ки инсон ҳастем ва худое ҳам ҳаст ки ҳеҷ амалеро беподош намегузорад. боқӣ саломат бошед.